волидайн аксар вақт онро дарҳол пай намебаранд. аввал чунин менамояд ки кӯдак танҳо хаста шудааст ё нур аз кунҷи аҷибе меафтад ё ин барои кӯдакони хурд мукаррар аст ва худаш мегузарад. баъд як моҳ дигаре мегузарад ва як чашм ҳанӯз ҳам ба тараф менигарад. Косоглазие ин танҳо нуқсони зоҳирӣ нест. дар паси он равандест ҷиддии биноӣ ки бидуни табобат метавонад ба оқибатҳои бебозгашт оварад ва мушкилоти асосӣ на он аст ки волидайн пай намебаранд, балки он аст ки интизор мешаванд. интизор мешаванд ки худаш гузарад. интизор мешаванд ки кӯдак калонтар шавад. интизор мешаванд ки равшантар шавад. аммо вақт ҳангоми косоглазия яке аз муҳимтарин омилҳост. ҳар қадар зудтар табобат оғоз шавад, эҳтимоли биноии бинокуляри пурра ҳамон қадар зиёд, дертар, душвортар, мумкиниятҳо камтар. имрӯз мефаҳмем ки косоглазия чист, чаро ба вуҷуд меояд, чӣ тавр онро шинохтан мумкин аст ва чӣ кор кардан мумкин аст. дар ҳолати муқаррар ҳарду чашм якҷоя кор мекунанд ва ба як нуқта менигаранд. мағз ду тасвир мегирад аз ҳар чашм яктое ва онҳоро ба як тасвири ҳаҷмнок якҷоя мекунад. ин бинои бинокулярӣ ном дорад ва он ба мо имкон медиҳад ки чукури фазоро эҳсос кунем, масофаро дақиқ арзёбӣ кунем, дар ҷаҳон муқаррар роҳ ёбем. ҳангоми косоглазия як чашм ба тараф, рост, чап, боло ё поён мехамад. аз ин сабаб ду тасвире ки мағз мегирад мувофиқат намекунанд. барои одами калонсол ин ба дутоя дидан оварда мерасид. аммо кӯдак мағзаш ба таври дигар посух медиҳад. он тасвири чашми косро пахш мекунад, онро хомӯш мекунад. ҳамин тавр амблиопия ташаккул меёбад. ҳолате ки дар он як чашм тадриҷан биноиро на аз сабаби зарари органикӣ, балки аз он ки мағз истифода бурданашро мутаваққиф мекунад, аз даст медиҳад. дақиқан аз ин сабаб косоглазия танҳо масъалаи эстетикӣ нест. ин хатар барои биноии чашме ки мехамад ва ҳар қадар ин бидуни табобат давом кунад, угнитени ҳамон қадар чукуртар мешавад. косоглазия гуногун аст ва ин ба равиши табобат таъсир мерасонад. аз рӯи самти инҳироф, косоглазии ҷамъшаванда чашм ба биниш мехамад, алоҳида шаванда чашм ба шакика мехамад, амудӣ чашм боло ё поён мехамад. косоглазии ҷамъшаванда дар кӯдакон хеле зиёдтар мешавад. аз рӯи муддат, доимӣ ва мавсимӣ. мавсимӣ вақте ки инҳироф танҳо баъзан намоён мешавад, масалан ҳангоми хасташавӣ ё беморӣ. ин сабаб барои ором гирифтан нест. косоглазии мавсимӣ ҳамон диққат ва назоратро талаб мекунад. яктарафа ва навбатӣ. ҳангоми яктарафа ҳамеша ҳамон чашм мехамад. аз нуқтаи назари хавфи амблиопия вазъи ҷиддитар аст. навбатӣ чашмон навбат ба навбат мехаманд. косоглазии паралитикӣ аз сабаби осеби асаб ё мушак ба вуҷуд меояд ва равиши алоҳидаро талаб мекунад. якчанд сабаб вуҷуд дорад ва онҳо метавонанд якҷоя бошанд. маъмултарин сабаб дар кӯдакон дурбини ислоҳ нашуда. вақте ки кӯдак барои фокус кардан ба ашёи наздик чашмонашро хеле мекашад, ин зиддиятнокии аккомодатсионӣ метавонад чашмонро ба биниш кашад. ҳамин тавр косоглазии аккомодатсионии ҷамъшаванда ба вуҷуд меояд ва дар як қатор ҳолатҳо айнаки дуруст интихобшуда вазъро пурра ислоҳ мекунад. сабаби дигар зафӣ ё вайроншавии мувозинати мушакҳои ҳаракатдиҳандаи чашм. 6 мушак ҳаракати ҳар чашмро идора мекунад ва агар яке аз онҳо аз дигарон фарқ кунад, чашм ба тараф мехамад. сабабҳои неврологӣ. баъзе ҳолатҳои системаи марказии асаб, инфексияҳои гузашта, садамаҳо ба шакли косоглазия зоҳир шудан мумкинанд. меросӣ. агар волидайн ё наздикони кӯдак косоглазия доштанд, хавф зиёдтар аст. нарасидагӣ ва синни барвақти кӯдакӣ. кӯдаконе ки нарасида таваллуд шуданд бо мушкилоти системаи биноӣ аз ҷумла косоглазия зиёдтар рӯбарӯ мешаванд. аломати равшантарин инҳирофи намоёни як ё ҳарду чашм, аммо ин ҳамеша осон пай бурда намешавад. кӯдак як чашмашро мечинад, бахусус берун аз хона, зери рӯшноии дурахшон. ин кӯшиши инстинктивии дур шудан аз дутоя дидан аст. кӯдак ҳангоми нигоҳ кардан ба ашёҳо сарашро майл медиҳад ё мечархонад. ин мавқеи ҷубронӣ аст. ҳамин тавр ба биноии равшантар ноил мешавад.
кӯдак як чашмашро мемолад, шикоят мекунад ки ашёҳо дутоя ё тира мешаванд. ҳангоми хондан, кашидан, дигар машғулиятҳое ки тамаркузи биноиро талаб мекунанд, зуд хаста мешавад. муҳим: дар навзодон ва кӯдакони моҳҳои аввали ҳаёт баъзе нотавонӣ дар ҳаракатҳои чашм муқаррар аст. аммо то 4-6 моҳагӣ чашмон бояд ҳамоҳанг ҳаракат кунанд. агар то ин сину сол инҳироф доимӣ бошад, ин сабаб барои муоина аст. амблиопия, чашми тамбал. пашавии биноӣ як чашм бидуни сабаби органикӣ намоён аст. мағз танҳо коркарди маълумотро аз он чашм мутаваққиф мекунад, зеро аз дигаре тасвири равшантар мегирад. хатари асосии амблиопия дар нисбати он ба сину сол. системаи биноии кӯдак тақрибан то 17 сола фаъолона инкишоф меёбад. дақиқан дар ин давра мағз диданро меомӯзад. агар дар ин давра як чашм пайваста пахш шавад, пайвандҳои байни чашм ва мағз ба таври дуруст ташаккул намеёбанд. пас аз анҷоми ин давраи инкишоф, ислоҳи вазъ хеле душвортар мешавад. дақиқан аз ҳамин сабаб духтурон таъкид мекунанд ки вақт ҳангоми косаглазия ва амблиопия захираи ҳалкунанда аст, на барои тарсондан, балки зеро ин физиологияи системаи асаб аст, он интизор намешавад. табобати косаглазия ин ҳамеша раванди мураккабест ки вақт мегирад. ҳалли зуд ва оддӣ нест ва ин аз аввал фаҳмидан муҳим аст. қадами якум: ташхиси дуруст. духтур навъи косаглазияро, кунҷи инҳироф, ҳолати биноии ҳар чашмро алоҳида, мавҷудияти амблиопия, рефраксияро муайян мекунад. қадами дуюм: ислоҳи айнак. агар сабаби косаглазияи дурбинӣ ислоҳ нашуда ё астигматизм бошад, айнаки дурусти интихобшуда инҳирофро пурра ё қисман бартараф карда метавонад. қадами сеюм: табобати амблиопия. агар як чашм пахш шуда бошад, онро фаъол кардан лозим аст. барои ин окклюзия истифода мешавад, пӯшидани чашми беҳтардида. мағз маҷбур мешавад ки бо чашми пахшшуда кор кунад ва биноӣ дар он тадриҷан барқарор мешавад. қадами чорум: амалиёт дар сурати зарурат. агар айнак ва табобати консервативӣ косаглазияро пурра ислоҳ накунанд, дахолати ҷарроҳӣ ба мушакҳои ҳаракатдиҳандаи чашм анҷом дода мешавад. амалиёт чашмонро симметрӣ мекунад, аммо амалиёт чашмонро рост мекунад, аммо табобати амблиопияро иваз намекунад. ин ду раванд якҷоя мераванд. агар шумо дар кӯдакатон чизе мушоҳида кардаед ки нигаронатон мекунад ё муддати тӯлонӣ дар муоинаи банақша гирифта набудед, ба клиникаи кӯзнорӣ биёед. мо ташхиси пурраи системаи биноии кӯдаконро мегузаронем: рефраксия, ҳолати мушакҳо, биноии бинокулярӣ, кунҷи инҳироф. баъд аз муоина шумо вазъро равшан мефаҳмед ва нақшаи мушаххаси амалиёт мегиред. маълумоти тамос ва сабтнавишӣ дар тавсифи поёни видео.